Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. барои розыгрышаи мошина кардан мо да 20 спонсор дар кораи ва кадоме ки мехоҳад спонсор шава ба рақамҳои зерин мо да бинависа ва мо мефаҳмонемш ки чӣ хел ӯ метавонад спонсори мо бишава. Mazda 3 а якта подписчик мешава ва спонсор соҳиби як қопча подписчик. салом тамошобинони муҳтарам, нашри навбатии барномаи футболро пешниҳоди шумо мекунем. мехоҳед ай ҳама хабарҳои варзишӣ пеш ай ҳама хабардор бошед, пас ба ссилкаи таги видео буда дар омада регистратсия кунед ва ба ҳамӣ моро дастгирӣ кунед. Лукаку официально бозингари Интер шуд. Канте ба орзуш расид, я орзуи дигаш монда. Канте дастсрочно мехоҳад ай Икарди халос шава. Мауро Икарди бозингари дараҷаи олӣ, вале мутаассифона дуюм сезон мешавад ки ба ҳайати кори дастаи худ забон ёфта наметавонад. фели бад истеъдоди ҳамин бачаро ахир мекушад. собиқ ҳимоятгари Зенит ва Ливерпул ва як вақтҳо соҳиби номи беҳтарин ва жосткитарин защитники футбол Марио Шкиртел ҳамчун бозингари озод ба Аталанта гузашта контракти яксола баст ки ойлики яксолаи бозингари 34 сола 1 миллион евроро ташкил метиҳад. хотиррасон мекунем ки бозингар мавсими гузашта дар дастаи Фенербахче ҳунармоӣ мекард ва дар ҳайати ҳамин даста 40 бозӣ карда ба задани як гол даст ёфтааст. Эрнесто Валверде, главный тренери Барселона, дар пресс-конференсияи дирӯза оиди Иван Рахитич суханронӣ кард. албатта ки мо намехоҳем ки Рахитич дастаро тарк кунад. мо дар хизматҳои ӯ дар майдон эҳтиёҷ дорем, вале ҳар як бозингари ҳуқуқи худшам дорад. ба ҳар ҳол мо умедворем ки дар даста боқӣ мемонад. хотиррасон мекунем ки шартномаи ҳозираи Рахитич бо Барселона то соли 2021 мебошад. ба фикри шахсии ман рафтани Рахитич ай Барселона ба хатти миёнаи даста таъсири сахт мерасонад. албатта ба даста омадани бозингари ёшу пуристеъдод ранги Френки де Йонг дили мухлисои Барселона пур кардагиай. не ки нашуд Каутиньо ва Дембелерам ҳамхалӣ мегуфтанд ки яктаи онҳо ҷои Неймара мегирад. а чӣ хеле мо медонем хир нашуд. барои ҳамин Барселона бояд то чени метонистагиш Рахитичро даста нигоҳ дорад. Реал Мадрид оиди харидории Неймар ай фикраш нагаштааи. баръакс дар сомонаҳо хабар бомад ки президенти клуб Флорентино Перес лично ба Неймар мактуб роӣ кард ки мактуб ранги даъватнома ба Реал ва ойлик ба миқдори 40 миллион евро дар як сол ба шартномаи 5 сола. ПСЖ боша дар навбати худ эълон кард ки ӯ розиаст ки Неймарро ба Реал битад. не ки Неймар то ҳозира хапай, ҷои ба ҷоиш нест ки Неймар тоқа ба Барселона мехоҳад барбигардад. вале айрӯи ки гапои ПСЖ кати Барселона гирифтагиай, ин кор номумкин мемонад. ба фикри ман боша ҳамаи аввалан таъсири худша ба ҳолати рӯҳии Неймар мерасонад ки агар ӯ ба Реалам гузариш кунад, чӣ хеле худи ӯ нишон дод ӯ танҳо барои пул бозӣ карда наметавонад. Неймар просто гашта Барселона мехоҳад биёяд ва танҳо ҳамин гузариш шояд Неймарро ранги бозингари касбӣ бояд бори дигар ба ҳамаи мо нишон диҳад. ба ҳамин тамом бародарони азиз, раҳмат ки кати мо будед. барои моро дастгирӣ кардан дар ссилкаи зери видео буда дар омада регистратсия кунед. хайр бачаҳо, то барномаҳои оянда. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.